Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бале, саволи гиромӣ, чигуна ки дар инҷо савол кардед дар мавриди зикр, албатта, бародарам ва касе садо ва ин ҷавобро мешунавад, набояд фаромӯш кард, ки беҳтарин зикр ва афзалтарин зикр ин тиловати Қуръон аст, тиловат кардани каломи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Беҳтарин зикре, ки қалби инсонро нарм мекунад, қалби инсонро ором мекунад, қалби инсонро мунаввар, равшан мегардонад, ин тиловати китоби Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мебошад, тиловати Қуръон аст, хусусан бо тадаббур каломи Аллоҳро хондан, дар суханони Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала тадаббур кардан, фикру андеша кардан, ин беҳтарин зикр аст. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Аллоҳ мефармояд: огоҳ бошад, ки танҳо қалбҳо мутмаин мегардад, қалбҳо нарм ва ором мегардад бо ҳамин зикр ва зикри Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, ба тиловати Қуръон. Ва инсон дар тиловати Қуръон соҳиби аҷру савоб мешавад. Ҳамчунин дар ҳар як ҳарфи Қуръон 10 ҳасанот мегирад. Ва аз ин хотир беҳтарин зикр ин тиловати каломи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мебошад. Ва ҳамчунин аз суннат, чигуна ки дар суннат собит шудааст, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: أحب الكلام إلى الله أربع. Маҳбубтарин калом, беҳтарин ва дӯстдоштатарин калом ба сӯи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, он сухане ки Аллоҳ дӯсташ медорад, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд, ки أربع, чаҳор мебошад, чаҳорто мебошад: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Маҳбубтарин сухане ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дӯсташ медорад, ин аст: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ва дар дигар ҳадис омадааст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: كلمتان خفيفتان على اللسان, ду калимае мебошад, ки хафиф аст, сабук аст бар забон. Бар забон гуфтан ин ду калима бениҳоят осон аст, бениҳоят сабук аст. ثقيلتان في الميزان, аммо дар мезон, дар мезони ҳасанот бениҳоят сангин аст. حبيبتان إلى الرحمن, ин ду калима маҳбубтарин калимоте мебошад ба сӯи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Ин ду калима аст, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала инҳоро дӯст медорад. Ин ду калима чист? سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Ин ду калима маҳбубтарин калимот мебошанд ба сӯи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Ва ҳамчунин Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд, ки وأفضل ما قلت وأنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд, ки афзалтарин он чизе, ки ман гуфтам, беҳтарин ва афзалтарин он чизе, ки ман гуфтам ва паёмбароне, ки қабл аз ман буданд, ин ҳамин дуо буд: لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Дуо ин, яъне ки ин зикр буд: لا إله إلا الله, Аллоҳро бо ваҳдонияташ шинохтан, зикр кардан. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ин афзалтарин дуо мебошад, афзалтарин зикр аст. Ва ҳамчунин Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва ала олиҳи васаллам дар дигар ҳадис мефармояд, ки الإيمان بضع وستون شعبة. Ва дар дигар ривоя омада аст, ки بضع وسبعون شعبة. Имон шасту чанд шоха аст, имон шасту чанд ё ки ҳафтоду чанд шоха аст. فأفضلها قول لا إله إلا الله. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд, ки афзалтарин ва болотарин дараҷаи имон чи аст? Гуфтани لا إله إلا الله, гуфтани لا إله إلا الله, зикри ин дуоро гуфтан, ин зикрро кардан: لا إله إلا الله, яъне нест маъбуде барҳақ ҷуз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Аллоҳро бо ваҳдонияташ зикр кардан, ин беҳтарин зикр аст, ки инсон Аллоҳро бо ваҳдонияташ зикр мекунад. لا إله إلا الله, ин гуна зикрро бар забон орад, ин беҳтарин зикрҳо ва маҳбубтарин зикрҳо мебошад ба сӯи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Ин зикрҳое мебошад, ки имони инсонро зиёд мегардонад. Вақте ки инсон тиловати Қуръон мекунад, дар тиловати Қуръон тадаббур мекунад, дар суханони Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала фикру андеша мекунад, дар суханони, яъне ки дар ин зикрҳое, ки гуфтам аз суннати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар ин суннат, дар ин зикрҳо ҳамчунин тадаббур мекунад, имони инсон қавӣ мегардад, қалби инсон нарм мегардад, қалби инсон ором мегардад. Ин беҳтарин ва афзалтарин зикрҳо мебошад. Ин аст, бародарам, ҷавоб ва насиҳат. وبالله التوفيق والحمد لله رب العالمين.